салом алейкум бародарои азиз, умедворам ки соғ саломат ҳастед, хуб ҳастед. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша бародарои азиз. Ана темаи ҳамин авдурӯзақи барон. Ман нахостам гап занам, ман нахостам ягон гапи лишни гап занам. Не ки именай ма шумо да мегум муханасо билад. Шумо чӣ хел ҳамун гулака мегӯед да кунат фалон кунам, да фалон ҷо беҳмадон кунам. Нема қари риш дорен, нема қари риш шумо мардак нестен, шумо педафилен. Ман ами ответи ман ами шумо да. Ау комит ки ку нормальный ответ додагӣ ки додар мақсад кори хуб накардӣ, мақсад додар бигард биё ку ман шуморо приветствиятон мекунам. Шумо братен, шумо да гап нест, ман ягон гап надорам. Наму кадомит ки мегӯӣ ки билад мардакои калон не синни солтон медонен ба куҷо ҳай. Намқари риш хитона ранги бандит гирифтаген. Шумо ҳичи нестен, шумо да ҳаёт ҳичи нестен. Ришотон намқари билад ба кадом номус, ба кадом ақл ты билад мехезӣ мегӯӣ да кунат фалон кунам. Ба кадом ақл ты мардак нести. Намоед ки душмон мекунӣ мардакои калон билад маймуна шатақати мезанен. Ин муроҷиати май ба шумо. Ман ки вақте ки биромадам, ман нахостам видео кунам. ҳар рӯз як видеои мебарорам. ҳар рӯз як видеои мебарорам. шумо ки ман медонам меген хайп, ман то имрӯза бе хайпани шукронаи худо подписчикон конкретно рафте сабад. Просто датаво мара задиват кард ки ман дига ҳамин қад тоқат кардам. акое ки шумо мара гуфтен ки лангари ҷон видео нака, ман то имрӯза видео накардам. аз шумо хоҳиш, ман имрӯз дига сабр намонд, дига натонистам ки чикор кунам. мара бибахшен ки ё ку мардак нестан да ҳаёт. мардакои хуб, шумо я спортсмен боша ку спортсмен, агар я спортсмен мебад ба номи он худои мара халқ кардай ку я видеообращение намекардем, барое ки ай қаҳри замин ними таи замин ними хел мекаша меорад ку унаму гапи ки ты гуфтиш ку мегӯ шпили вилид мекунам. анаму шпили вилира тра мекуна. анаму шахсе ёфтена ки як инвалид ҳам, ёфтена ки як бечорае ки як шаташ бизани мепара мерава зурат мераса ҳа. ай худо шарм намекунен. ай аллоҳ наметарсен. аллоҳ хор залилтон куна. аллоҳ наму хел фарзандтон бита ки баъд ба қадри фарзанд бирасем. фаҳмиди? ҳамон фарзанди як мусалмонай, ҳамон фарзанди як бародари ма ҳай. фаҳмиди? ма ягон тиш кина надорам. ба худо додагон бас накун ки зеро ки ура худо додай. деям видео шаҷдат кунем. раз ки ба ҳамин хел боша, деям шаҷдат кунем.